идома. чин дар ҷабин ба ман нигоҳ кард, гӯё гадое будаму аз ӯ кӯмак мехостам. ман бародари Шаҳнозам. бо шунидани номи Шаҳноз чинҳои ҷабинаш оҳиста ҳамвор шуданд. ба сураташ сурхӣ дамид. наздиктар омаду барои салом даст дароз кард. дастамро самимона фишурд, бо итминони як хуҷаини зиндагӣ ки ба як фарди беҷойгоҳ лутф нишон медиҳад. Шаҳноз гуфта буд, ки бародараш баъди 14 сол пайдо шудааст. мехоҳам наҳор бихӯрем. агар вақт дошта бошед, ҳамроҳ шавед. пешниҳодашро ношунида гирифтам. медонед чаро ман ба дунболи шумо рафтам? намедонам чаро. хостам пулеро, ки барои табобати хоҳарам сарф кардед, ба шумо баргардонам. намехоҳам ӯро бекасу кӯй пиндоред. нороҳат нашуд. пӯзханде дар лабонаш зуҳур кард. бо он ки аз ӯ хушам намеомад, аммо бояд эътироф кунам, ки марди хушқиёфа ва болобаланд буд. аз ҳамон типҳое ки чашми занҳо дар хиёбон беихтиёр ба дунболашон меравад. синаш эҳтимол ба садди 40 наздик мешуд ва байни мӯйҳои сиёҳи мавҷдораш ягон торҳои сафед ба назар мерасид. ман муддатҳост нозиро мешиносам. бароям хеле боарзиш аст. ба ҳадде ки ту ҳатто тасаввур карда наметавонӣ. пул бароям аҳамияте надорад. муҳим ки зинда монд. ин шумораи телефони ман аст. хоҳиш мекунам ҳисоби бонкии худро фиристед, лутфан. ӯ бе он ки чизе бигӯяд пушт ба ман карду дур шуд. то дили шаб дар паси дари бахши муроқибатҳои вежа будам ва танҳо замоне ба хона баргаштам, ки Шаҳнозро ба ҳуҷраи алоҳида кӯчониданд. духтур вазъи ӯро дар ҳадди мутавассит арзёбӣ кард. гуфт барояш обгӯшти мурғ биёрам. ҳодисаро ба Маҳноз нагуфтам. танҳо аз ӯ хоҳиш кардам, ки саҳари барвақт барои як дӯсти беморам обгӯшти мурғ омода кунад. парастор ғизоро аз дастам гирифту нагузошт хоҳарамро бубинам. нигарон набошед, ҳолаш хуб аст, аммо касеро дидан намехоҳад. айни суҳбат бо парастор ҳамон хуҷаини зиндагӣ ҳозир шуд. пулеро ба ҷайби парастор гузошту ишора кард, ки дарро боз кунад. фақат зиёд намонед, фақат 5 дақиқа. ҳамин ҳоло муфаттиш 1 соат пурсупосаш кард. бечора аз коми марг берун омад. хеле заиф аст. мо ҳарду пасопеш ба утоқи барҳавое ворид шудем, ки ҷевону яхчол дошту телевизору кондитсионер ва бо партави хуршед, ки аз лобалои шохаҳо ба панҷара буруз мекард, шабеҳи як ҳуҷраи маскунӣ буд. Шаҳноз дар тахти муқобили панҷара мехобид ва сураташ дар сафедӣ аз малофае, ки то сари синааш кашида буданд, тафовут надошт. нахостам маро бубинаду асабонӣ шавад. дар паси он марди болобаланд пинҳон шудам. нозӣ азизам, чӣ ҳол дорӣ? Шаҳноз чашмҳои варамкардаашро ба сахтӣ боз карду сарашро оҳиста ба самти садо чархонд. он мардро диду чеҳрааш аз дард мунқазиб шуд. ҳавзи об дар чашмонаш ҷӯшид ва чонааш аз хорӣ ларзид. чеҳраи хоҳаракам пушаймонӣ, рӯҳафтодагӣ ва таассуфи инсонеро мунаккис мекард, ки солҳо боз орзуҳои пуч зиндагӣ карда ва акнун ба воқеият рӯбарӯ шудааст. чаро омадӣ? гуфта будам, ки ту бо ин било таклифӣ саранҷом пои маро ба гур мекашонӣ. нозӣ, асабоният барояд хуб нест. ором бош. беҳтар шудӣ боз суҳбат мекунем. ҳарфе дигар дар кор нест. бирав ва ҳеҷ гоҳ дар сари роҳи ман сабз нашав. пиндор, ки дишаб аз зарбаи корди наздикони ту ҷон ба ҷонофарин супурдам. нахостам беш ба ин баҳси Шаҳнозу он мард, ки то ҳол номашро намедонистам, шоҳид шавам ва ноаён аз утоқ берун задам. ӯ ҳам зиёд маътал нашуд. ба дунболи ман аз ҳуҷраи Шаҳноз берун омад. чеҳрааш арғувонӣ буду лабҳояш меларзиданд. хаёлам ҳатто сафедии чашмонаш хун гирифта буд. ҳарфе назад, худоҳофизӣ ҳам накард. бо аҷала аз паҳлӯи ман рад шуд. аз дохили ҳуҷра садои гирьяи баланди хоҳарам ба гӯш мерасид. то зуҳр пушти дар будам. хаста шудаму дар такяи девор чашм пӯшидам. ғуфраи парастдор 2 қадам дуртар аз ҳуҷраи Шаҳноз буд. мешунидам, ки ӯ бо касе дар бораи Шаҳноз суҳбат мекард. мегуфт, ки бародарони ҳамсари ҳамон мард ба Шаҳноз ҳамла карданд. ба шикамаш чанд корд заданду ба сараш халтаи пластикӣ кашиданд, ки нафасгир шавад.
марди бедорхоби ин саҳнаро тасодуфан аз балкон дидааст. интизор шудааст ки ҳамлагарон дур шаванд ва сипас ба амбулонсу пулис тамос гирифтааст. ту инҳоро аз куҷо медонӣ? пурсид ҳамсӯҳбати парастдор. аз муфаттиш шунидам, саҳар бо сардухтор суҳбат мекард. беҷуръатона вориди ҳуҷраи Шаҳноз шудам. хоҳаракам ба сақфи сафед хира шуда буд ва намедонам аз зеҳнаш чӣ мегузашт. ишқе ки ба он мард мепарварид ингор дишаб бо зарби корд кушта шуд. аз он эҳсоси осмонӣ акнун шояд як дарди ҷонсузе монда буду, як халои бузург ва қалби хоҳари ман ки то дирӯз ҳар субҳ барои ин ишқ парпар мезад, дар лаби он ғори сиёҳ ҳайрон буд ки он биҳишт якбора гуҷо шуд. Шаҳноз, хоҳараки азизам. ӯ сарашро ба шиддат ба самти ман гардонд. чашмони намкашидааш аз тааҷҷуби дилпазир дурахшид, монанди ғарқшавандае ки барояш таноби наҷот андохтанд. дастонашро беҳолона ба тарафи ман дароз кард. фарҳод, ту аз куҷо омадӣ? бо dastoни худам ба ӯ обгӯшти мурғ додам ва қадраҳои хушкидаи хунро бо дастмоли нам аз сару рӯяш пок кардам. он қадар дастонашро бусидам ки равони ҷароҳатдораш илтиҳом шуд ва ба чеҳраи заҳираш сурхӣ дамид. маҳнозро вақте ба назди Шаҳноз бурдам ки ӯ акнун аз ҷой баланд мешуду дар долон мустақилона қадам мезад. маҳнуз бемористонро хонаи дуюми худ кард ва як қадам аз хоҳараш дур намешуд. гӯё мехост заҷрҳои кашидаи Шаҳнозро бо ишқи бебаркаши худ ҷуброн кунад. пеши ӯ чизе намегуфт, аммо дар танҳоӣ бо ман ашк мерехту мегуфт ки хоҳараки бечораи мо ҳаргиз рӯзи некиро надид. саранҷом Шаҳноз аз бемористон мураххис шуду мо ӯро ба хонаи ҷадидамон бурдем. медонистем ки ҷисму равонаш баробар латма дидаанд ва беҳтар аст дар ин шароит танҳо набошад. аз хона хушаш омад, аммо сагро бештар аз ҳар чизи дигар дӯст дошт. достони сагро ба ӯ гуфтам. дуру дароз ба ман нигоҳ карду буғз гулӯяшро гирифт. сагро дар оғӯш гирифту рӯяшро пушти пӯзаи ӯ пинҳон кард. намехост мо ашкҳояшро бинем. ӯ зиёд ҳарф намезад, аглаб хомӯш буд, шабеҳи одамоне ки муддатҳо танҳо зистааст. аммо ману маҳноз ба ҳамин ҳам хуш будем ва даври ӯ парвона мешудем. шоми якшанбе парвоз дорам. имрӯз ҷумъа аст. бонг рафтаму барои хоҳаронам ҳисоб боз кардам. аз фурӯшгоҳ барои дӯстонам, барои Меҳдӣ, барои Нозӣ, духтараки Эли савғо харидам. бо як кифи мусофират омада будам, аммо бо як ҷомадони бузург бармегардам. ҷабҳаҳоро ба сандуқи пушти мошин гузоштаму акнун мехостам мошинро рӯшан кунам ки телефонам занг зад. алло? ака, салом. ин манам, Гулноз. хоҳаронам Маҳнозу Шаҳнозу Гулноз то дили шаб бо ҳам дарди дил карданд. ман онҳоро танҳо гузоштам. саҳар дари меҳмонхонаро боз кардаму саҳнеро дидам, шабеҳи замони кӯдакиҳоямон. хоҳаронам сари яке дар зонуи дигаре ба хоби ноз рафтанд. чӣ тасвири зебое буд! ман монанди наққоше ки ин шоҳкориро офаридааст, дар такяи дар аз онҳо чашм намекандам ва барои аввалин бор дар зиндагиам аз худ ифтихор кардам. бомдод хоҳаронамро як бусидам. калиди Саидалиро бо як паёми пур аз меҳру сипос рӯи миз гузошта ва озими фурудгоҳ шудам. ба хоҳаронам таъкид кардам ки касе ба дунболам наояд, бихобанд, ҳоло субҳи зуд аст. аз ватан рӯзе ки мерафтам. саҳни фурудгоҳ мисли дафъаи гузашта пур аз пешвозгиру гуселкунанда буду навбат барои ғуфраҳо то дами дар мерасид. мисле ки ҳама доштанд хонахез ба Туркия мерафтанд. дар навбати санҷишӣ гузарномаҳо аз ҳама охирин будам. Оскар. дар ин 2 моҳе ки Фарҳод будам ва акнун гӯшам ба ин ном одат мекард, аз шунидани исми поспортиам дар тааҷҷуб шудам. пиразани олмониро дидам ки як қад меҷаҳиду аз дур ба сӯи ман дастафшонӣ мекард. дар тан пероҳани тоҷикӣ дошт ва бо ҷастухезҳои барои ин пероҳан носозгор таваҷҷӯҳи раҳгузарҳоро ба худ мекашид.
чеҳрааш ба ҳадде дар офтоб сӯхта буд, ки гӯё фарзанди дурагаи як сиёҳпӯсту як сафедпӯст шудааст. бо ҳам аз назорати гузарнома ва гумрукӣ гузаштем. то парвоз 1 соати дигар буд. пешниҳод кард, ки дар қаҳвахонаи бағали дюти фри қаҳва binӯшем. дар гӯшаи мардуми сигарӣ нишастему 2 финҷон қаҳва фармоиш додем. даҳони пиразан аз хушҳолӣ то ба ногӯш боз буд. тасаввур намекунӣ чӣ қадар шод ҳастам. иттифоқи фавқулодае рух дод. 2 ҳафта тамоми қабристони фарсударо тай задам, аммо гӯри волидонамро наёфтам. аввалаш ноумед будам. рӯзҳоро дар қабристони кӯҳнаи насрониҳо сипарӣ мекардам, ки доманаш акнун ба қабристони мусалмонҳо печида буду маълум намешуд кадоме гӯри мусалмон асту кадоме аз насронӣ. поям ба даҳҳо қабри кӯҳна фурӯ мерафт. дидам, ки дар танҳоӣ коре аз ман барнамеояд. рӯзи ҷумъа чодаре ба сар кардаму ба масҷид рафтам. баъди намози ҷумъа ба минбари имомхатиб баланд шудам ва аз намозгузорон кӯмак хостам. худои ман, чӣ мардуми шигифтангезе дар ин сарзамин зиндагӣ мекунанд. аз хурд то бузург ба кӯмаки ман шитофтанд ва дар чанд соат гӯри ҳамвори волидонамро, ки пилокаш ба замин фурӯ рафта буд, пайдо карданд. онҳо паҳлӯи ҳам мехобиданд. гирди гурҳоро панҷара гирифтам, санги мармар гузоштам ва боғбон овардаму дарахт чинондам. дар он гӯристони фарсуда ягона гӯри обод гӯри волидони ман аст. ҳамон шаб онҳоро хоб дидам, ки бо қатор аз бағали чаманистоне рад мешудам. волидонамро дидам, ки бо писари ман дар боғи сабзу хӯраме гашту гузор доранду ба сӯи ман дастафшонӣ мекунанд. писарам ҳамон либосеро дар тан дошт, ки рӯзи сониҳа пӯшида буд. он қадар хушбахт буданд, ки ман лаззати он хушбахтиро дар хобам эҳсос мекардам. онҳо аз ман розӣ буданд. ӯ ашкҳояшро бо дастмоли рӯи миз хушк кард, аммо об аз чашмонаш ҳамоно берун мешуд. лабханди гирьяолуде заду банди дасти маро навозиш кард. ту чӣ ҳол дорӣ? гуфта будӣ 1 ҳафта инҷо мемонӣ. мебинам сафарат тӯлонӣ шуд. ту дар ҷустуҷӯи чӣ будӣ? ман ба дунболи худам будам. худамро меҷустам. бисёр шоирона. ман дар як шаби фавқулода серодам, шабе ки сояи замин рӯи моҳ афтод ва нурҳои хуршед сурати моҳро арғувонӣ мекард, гумном шудам. билохира худатро пайдо кардӣ? мехостам он чиро дар ин 2 моҳ аз сарам гузашт ба ӯ қисса кунам, аммо радиои фурудгоҳ аз вуруд ба ҳавопаймои хатсайри душанбе Истанбул хабар дод ва мо қаҳваҳои сардшударо бо аҷала нӯшидему аз ҷой бархостем. ҳавопаймо аз ҷой такон хӯрд. ман бо иштиёқ ба панҷараи шишагӣ чашм духтам. ногоҳ дар байни даҳҳо даст, ки дар ҳавопаймо мавҷ мезаданд, dastoни хоҳаронамро дидам, ки монанди болҳои қӯи сафед ба сӯи ман пар мекашиданд ва дар ҳаво алвонҷ мехӯрданд. ҳавопаймо оҳиста аз сохтумони фурудгоҳ дур ва ба хати парвоз наздик мешуд. дастҳои хоҳарони ман бо дастҳои дигар омехта шуданд. саранҷом ҳавопаймо ба хати парвоз расиду якбора ба пеш давид ва бо ҳамон шаст аз замин канда шуд. ба чапу рост тоб хӯрд, болои шаҳр чарх зад ва ниҳоят ба баландии зарурӣ расиду танашро ба синаи сафеди абрҳои ғулӣ молида ором гирифт. мусофирон бо аҷала аз камарбандҳои амниятӣ раҳо шуданд. чун ҳамеша бо чашмони баста сар ба панҷараи шишагӣ гузошта будам. дасте китфамро такон дод. бубахшед, ки шуморо нороҳат мекунам. мехоҳам кифамро аз рахти бағоҷҳо берун биёрам. китобамро дар ҷомадон ҷо гузоштам. кӯмак мекунед? як ҷуфт чашмони сабз аз байни хушаи мӯйҳои печ дар печ бо илтимос ба ман нигоҳ мекард. аз ҷой бархостаму ҷомадони кӯчаки ҳамсояи хушгиламро аз байни ҷомадонҳои хурду бузург берун кашидам. китобашро бардошту ҷомадонро дубора ба ман дод. агар заҳмат нашавад, инро дубора ба ҷояш гузоред. аз ин дежавю, ки дар остонаи як сафари пурмоҷаро бо ҳамин шева дар ҳамин ҳавопаймо таҷруба кардам, хандаам омад. ҳамсояам саҳифаеро боз карду як сатр нахонда китобро пӯшонд. шумо ҳам ба Истанбул меравед? пурсид бо чеҳраи ҷиддӣ, ки гӯё ман бо ин ҳавопаймо метавонистам ба Бангладеш парвоз кунам.
бале, استانبول میروم. شما هم استانبول میروید؟ پرسیدم از او در حالی که درونم از خنده منفجر میشد. من اول به استانبول و بعد به شویتسیا پرواز میکنم. خواهر بزرگم آنجاست. 2 هفته پیش بچه دار شد. میروم که کمکش کنم. کشور سرد را برای زندگی انتخاب کرده است. دخترک خوشه موی جنگله را از روی چشمان سبزش دور کرد. آه، داستانش خیلی طولانی است. همان طور که مادر بزرگم میگوید خانه عشق بسوزد. او به من نزدیکتر نشست تا غورش محرک هواپیما صدایش را پخش نکند. یک حس به من میگفت که سفر هیجان انگیز مرا در پیش است. ساجده میرزا، شبی که ماه ارغوانی بود. انجام در قرائت دلشاد رحمت الله.